Ина гови ҷӯшо якум гусалаша. Ина бародаро ҷаҳория 4.5 мега. Ина говам бародаро савдо шид. Сирхи зура нака. Ина бародаро гови сия ина гусалача. Ёзам як қопчаша 15 сомон мега. Ина бародаро гови ҷӯшо. Ина оптимиш 2.5 сомон донаш. Ина бародаро беҳтарин гов 12,000 сомон. Ина бародаро харбизарам баромад. Ина бародаро гови ҷӯшо бақача. Ина бародаро зард. Ина бародаро гови сафед бағизай гусала. Ина бародаро гови ҷӯшо гусалаш. Гови ҷӯшо бародаро гусалаш. Ина бародаро гов савдо шид. Ина бародаро гови қисир. Ина бародаро гови очабача 8.5. Ина бародаро гови бағиз. Ина бародаро гови бағиз. Ина бародаро гови. Ина гови ҷӯшо якум гусалаша 76 7600 сум нав савдо шид. 7600 сум. Гусалаш гуноҷинай. Инай говон бародаро савдо шид. 7800 сомон савдо шид. Говом савдо шид. Бо мефурӯшаш соҳибаш 9,5 ҳазорш гуфтаисаст бо. 7800 сум харидасташ 9,5 ҳазор бо гуфтаисаст дар бозор. Ина бародаро гови сия ина гусалачаш бақачай 7300 сум худаш харидагишай. Бозорда 7500 сумаш кан надодаш. 7300 сум харидаш да 7500 сум надодаш. Ин бародаро дар бозор вообще одам нест, савдо вообще нест. Дар бозори Калхусобод. Гусалаш бақачай. На бародаро гови ҷӯшо гусалаш ғанаҷинакай. Я чанд мегӯяд? 8.5. 8.5 ҳазор сомониш мега. Бозор чанд шка? 7.5. Бозорда 7500 сомониш кан додагиш нест. Гусалашаш ғанаҷин. Чандум гусалаш боша ака? Дуюма ё? Дуюм гусалаша. Шир чанд қай доша боша? 3 литр, 3 литр. 6 литр да як рӯза. Як рӯза бародаро 6 литр шир дора бо абитиё гусалаш мемакаш. Гови ҷӯшо. Ина бародаро савдора бини вообще неста. Вообще одам нест. Мол нест. Ина бародаро беҳтарин гов 12,000 сомонӣ савдо шид. Дар як рӯз 14 литр шир дора. Ин гусалаш ғанаҷинакай гусалаи худаш нест. Дар як рӯз 14 литр шир дора бародаро. Навина савдо шид 12,000 сомонӣ. 12,000 сомонӣ савдо шид. 14 литр шир дора. Ина бародаро гови ҷӯшо бақача, гусалаш бақача 13,000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ карака? Бозорда 9,000 кан. Бозорда бародаро 9,000 сомониш кан, дақиқа додагиш нест. Сеюм гусалаша гуфтӣ? Сеюм гусалаша бародаро. И шир чанд қай дора? Шир чанд қай дора? Саҳар бегаҳ, саҳар бегаҳ бародаро 5-6 литр шир дора дар як рӯз. Гови ҷӯшои беҳтарин 13,000 сомониш мега, бозорда 9,000. Ина бародаро гови сафед бағизай гусала надора 7,5 ҳазор сомониш мега. Бозорда 6,5 7 ки айсан, дақиқа додагиш нест. Гови бағиз. Ҳозир ине ки соҳиб шарости гап напурсидам, шир дора надора, бағизай. Ина бародаро гови ҷӯшо гусалаш 7 ғанаҷинака 7,000 сомониш мега. И чандум гусалаша тағои? Дуюм гусалаша ё? Дуюм гусалаша. Бозор ягон чӣ кард? Шашташ кана? Бозорда 6,000 сомониш кан. Дақиқа 4 литр шир дора. Саҳар бегаҳ, саҳар бегаҳ 4 литр шир дора бародаро. Дуюм гусалаша 7,000 сомониш мега. Вообще одам нест ина бародаро, худтон бинед. Одам вообще нест. Савдо вообще нест. Гови ҷӯшо бародаро гусалаш латияй 10 000 сомониш мега. Бозорда 7800 сомон кайсанаш. Инами гусалаша. Гусалаям бо қача. И чандум гусалаш боша? Инҷа савдо кайса. Бизнесмен. Мисол чанд суми кади ку, ҳам кадаги худ да фикр кун. Ту кади? Мисол 5-6 литр шир дора. Ура инҷа савдо. И чандум гусалаш боша? Якума ё? Якум зоя. Якум гусалаш. Якум гусалаш бо қача. Бародарои гов савдо шид 6550 сом. Гусалаш бо қача. И чандум гусалаш боша ака? Якум зоя ё? Якум гусалашай савдо шид 6550 сом. И чанд қай шир дошта боша ака? 2-3 литр дорад. Саҳар бега, ҳа? Саҳар бега 2-3 литр шир дорад бародарон. Ба қачаш бо мехраш. Гов савдо шид. Якум зоя ба он хотир систа шираш. Ина бародаро бо одаморо бинем вообще нестак савдо. Ина бародаро гови қисир 7500 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 6000 сомониш кан. Гови қисир. Ишорай. Оли ғнаҷи накай ягон такагия? Оли зоидаги нест? Оли зоидаги нест бародаро. О гусаладора чанда? Ин гусаладора 5500 сомонӣ мега. Ба қача шава. 5500 сомонӣ. Ина бародаро гови очабача 8500 сомониш мега ба қача. Гусалаш ба қача. И чандум гусалаш боша? Чорум ая? Чорум гусалаша 8. Бозор чанд чӣ кард? 6850 сомон бозор кайс асташ. Дақиқа додагиш ина савдо шидаисан, савдо рафтаисас бародаро. И шир чанд қай дошта боша? 3 литр шир метиёзи. Сар бега. Бо 2 моҳа ба қарафтаги. 2 моҳа бародаро бо ғизай 3 литр шир дар рӯз дора бо. 8500 сомониш мега. Ина бародаро гови бағаз 6500 сомониш мега. Шир дора бо чанд қаи? Ҳозирашда бо 3 литр шир дора бародаро. 6500 сомониш мега. Гусала надора, дар шикамаш гусала дора. Шикамашда бағаза гусала дора. И бозор ягон шикарака? 58 59 бозор кайс аст бародаро. Дақиқа додагиш нест. Гови бағаз. Ина бародаро гови бағаз. Ака чанд мегӯ нархша? Бозор ягон шикар? Бозор 56 ка, 55 кеса. 6000 сомониш мега бозорда 55 56 кайсан бародаро дақиқа додагиш нест. Гови бағызай. Я 3-4 моҳа бағыз боша ё? 5 ё? 5 моҳа бародаро бағызай. Бозорда 5600 5500 шикайсан. Дақиқа додагиш нест. Ина бародаро гови бағыз 6000 сомониш дора. Ина савдо кайсан 55 надодайс асташ. Гови бағыз 5500 сомон ина гуфтайсанаш дақиқа надодайс асташ. 6000 сомониш мега бо 6 камака га мефурад. Да 55 надодайс асташ. Инҷа савдо кайсан бародаро. Вообще савдо нест. Ина бародаро ҷаҳвария 4 мега. Килоша 4 сомон 50 дирам. Ина бародар оптом тарбуз ай 4 сомон сар меша. Ай 4 сомон то чанд ака? То 12 сомон. Ай 4 сомон то 12 сомонара тарбузои беҳтарин. Сирхи зура нака? Любой ча мега чоп менам тарбузои беҳтарин. Оптом. Ё 4 сомоны Бо калонтараш ҳар хеле то 12 сомонра. Ина оптимаш 2.5 сомон донаш. Ита розница сеташ 10 сом, 4 сом 5 сом. 4 сом 5 сом сеташ 10 сом. Буша би она шогирта буй зур менане. Ин бародаро ҳандалакҳои пухтагӣ фасон. Оптимаш 2.5 сомӣ мешава. И тарбузои калона чӣ? Тарбузи калон 10 сом. Ина пиёзам як қопчаша 15 сомон мега. Як қопчаш 15 сомон. 22-23 кило аст? 22-23 кило як қопчаш ҳаст. Ин қопчаш 15 сомон. Ина бародару харбузарам биромад. Калонаш 15 сом. Майдаш чӣ? Ай 5 сом сар мешавад то 15 сома. Ин нав биромадааст. Ёши яка? Ҳандалако. Ҳандалако 5 сом донаш. Ина бародаро зардоли 4 сомон килош. Килои зардолиро 4 сомон мега. Зардоли ширинака ё? Зардоли ширин. Ина бародаро нархи наво. И ҳандалако чӣ? Ҳандалака ширина, ина куча. Не, нархошу. Нархиш 4 сом, 3 та 10 сом, 5 4 сом, 3 та 10 сом, 5 сом донаш.